мегӯяд доктор, ман мехоҳам алоқаи ҷинсиро сар кунам, леки узви мардинам умуман намехезад. Гипосподия, эписподия, микропенис, майда будани узви мардона, модарзод каҷала будани узви мардона, бемориҳои дил ва рагҳо, тамоку кашидан. ҳозир дар тоҷикистон мода шудагӣ кашидани кальян. шумо медонистед ки арақ дар гурӯҳи наркотикҳо дохил мешавад. агар сабаби нахистани узви мардонагии шумо дар гишнагӣ бошад, ман фикр мекунам ки ба шумо ёрдам медиҳад. салом дӯстон, номи ман Ёқуб, ман духтур уролог андролог. умедворам ки хуб ва саломат ҳастед. дар мавзӯи имрӯза мо гап мезанем дар бораи нахестани узви мардона. бо забони русӣ ин бемориро эректилная дисфунксия мегӯянд. ин мавзӯъ калон аст, лекин кӯшиш мекунам кӯтоҳ карда дар бораи сабабҳои асосие ки ба ин беморӣ оварда мерасонанд ва тарзи табобати ин бемориро ба шумо гап занам. агар бемор ба духтур муроҷиат кунад, мегӯяд доктор, ман мехоҳам алоқаи ҷинсиро сар кунам, леки узви мардинам умуман намехезад, ё ин ки мехезад, лекин сар накарда дарав хоб меравад, ё ин ки мехезад аз аввал то охира, лекин ба чени дилам таранг намешавад. Недостаточная ригидность. хестани узви мардона вобастагӣ дорад аз процессҳои психологӣ, неврологӣ, гормонҳои организм ва гардиши хун дар рагҳо. агар дар яке аз ин системаҳое ки ман номбар кардам вайроншавӣ дида шавад, соз нахестани узви мардона дар бемор дида мешавад. аз ин маълум мешавад ки сабабҳое ки ба ин вайроншавӣ оварда мерасонанд, ин вайроншавии органикӣ ва психологӣ мебошад. ташхиси нахестани узви мардона ё ин ки диагноз эректилная дисфунксия, мо дар ҳамон вақт мемонем ки давомнокии эректилная дисфунксия 3 моҳ бошад. агар сабаби нахестани узви мардона баъд аз ҷарроҳӣ ё ин ки баъди осеб пайдо шавад, мо ташхисро метавонем барвақттар аз 3 моҳ гузорем. боз гуфтаниам одамҳое ки ин бемориро доранд, сифати зиндагии ҷинсияшон паст аст ва шарм медоранд ба духтур муроҷиат кунанд. ҳозир маълумотҳо ҷамъ шуда истодаанд, ки соз нахестани узви мардона может быть ранним проявлением поражения коронарных артерий и периферических сосудов. барои ҳамин ин гуна беморонро мо бояд ҳатман ба духтури кардиолог равон кунем барои консультатсия. намудҳои соз нахестани узви мардона, виды эректильной дисфункции. якум, анатомическая, гипосподия, эписподия, микропенис, майда будани узви мардона, модарзод каҷала будани узви мардона, бемории пейранӣ. дуюм, васкулогенная, бемориҳои дил ва рагҳо, гипертензия, фишорбаландӣ, диабети қанд, сахарный диабет, гиперлипидемия, баландшавии липидҳо дар хун, тамоку кашидан. ҳозир дар тоҷикистон мода шудагӣ кашидани кальян. одамҳое ки кальян мекашанд мегӯянд ки ин сигарет нест ва зарар надорад, лекин дар ҳақиқат ин хел нест. кашидани як кальян баробар аст ба кашидани аз 60 то 100 сигарет. зарари кальян даҳо маротиба зиёдтар аст нисбат ба сигарет. барои худ оправдания накобед, кальян накашед, ки дар оянда проблемаҳо пайдо мешавад дар организми шумо. сеюм, ин нейрогения, омёсис системаи марказии асаб, опухоль центральной нервной системы, осеби системаи марказии асаб, травма центральной нервной системы, вайроншавии шадиди гардиши хун дар мағзи сар, последствия острого нарушения мозгового кровообращения, рассеянный склероз, бемории Паркинсон, нейропатияҳо, норасоии музмини функсияи гурдаҳо, хроническая почечная недостаточность, истифода бурдани нӯшокиҳои спиртӣ. чорум, гормональная, гипоганадизм, гиперпролактинемия, баландшавии гормони пролактин, бемориҳои ғадуди сипар шакл, бемории Кушинг. панҷум сабаб ин ҳолатҳое ки баъди табобат ва тавсияҳои духтур ё баъди ҷарроҳӣ, масалан баъд аз ҷарроҳӣ дар простата, ҷарроҳӣ дар органҳои коси хурд ва забрушинном пространстве, баъди табобати нурӣ, истифода бурдани доруҳои антидепрессантҳо, антипсихические, доруҳое ки гормони мардонаро паст мекунанд, доруҳои зидди баландшавии фишори хун, диуретикҳо. дигар сабабҳо ин истифода бурдани наркотикҳо, алкоголь, арақ. шумо медонистед
мегӯяд, ки арақ дар гурӯҳи наркотикҳо дохил мешавад. Фикр мекунам, ки не. Истифода бурдани героин, кокаин, марихуана, метадон. Шашум намуд сознахистани узви мардона ин психогенне мебошад, яъне неврозҳо, депрессия, зиқшавӣ, нофаҳмиҳо дар оила. Дӯстони азиз, анакнун шумо фаҳмидед, ки кадом сабабҳо ба ин вайроншавӣ оварда мерасонанд. Маълум мешавад, ки не всё так просто, гуфти рӯзҳо. Осон нест ташхис кардан ва табобат кардани ин вайроншавиро. Ва дар табобати ин вайроншавӣ мо урологҳо бисёр вақт назди дигар мутахассисон муроҷиат мекунем ва бо ёрдами он ки консултатсияи коллегоҳои худ мо метавонем ба бемор кӯмак кунем. Як наворо ман тамошо кардам, ки дар он ҷо барои ба қувват кардани узви мардона истеъмол кардани мағзу мавис, асалу пистаро тавсия медиҳанд. Агар сабаби нахистани узви мардонагии шумо дар гишнагӣ бошад, ман фикр мекунам, ки ба шумо ёрдам медиҳад. Чӣ хеле ки халқи тоҷики бузурги худмон мегӯяд, моргазидаро хоб мебарад, гӯшнаро не. Ин тавсияҳо ҳам ба мисли ҳамин суханҳо кор мекунанд. Шумо роҳи осон накобед, роҳи осон нест. Ба духтур муроҷиат карданро шарм надоред. Дар ин навор мо гап задем дар бораи сабабҳое, ки узви мардонагиро суст мекунанд. Дар навори оянда ман ба шумо табобати ин вайроншавиро мефаҳмонам. Хеле мавзӯи хуб ва шавқовар мешавад. Интизор бошед, дӯстони ман. ҳатман подписатсия кунед, зангулачаро зер кунед ва ба дӯстонатон равон кунед. Фикри худро дар комментария нависед. Бо шумо буд Ёқуб уролог. Худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. Аллоҳ нигаҳбонатон. То боздид.